Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз қарор дорем дар даромадгоҳи 11 даромадгоҳи 11 Падвалай Тагилесинсо худичора диден грандиозни аксия қати 40 сомонай. Материалш спортивни ҳаст, махировни ҳастай, чанд намудай духтарако. Ини хеле материалошонам ҳаста дӯстони азиз. Ира бинен ганда гарма ки хушруан ина каса доставка дар кор аз наздик дидам мехоҳад марҳамат сайти хичон атметид кардам либосои мардона бисёр доран ҳам опт мефурӯшанд ҳам дона духтарако метонен духтаро акаҳо додаро дар сайти хичон нависен подписка кунен ватсапшон дар омада фармоиш ден доставкатон роӣ мекунанд худиё ганда арзон ё бовар кунед дар дигар ҷойҳо аз 120 сомон кам нестанд. Ира бинен качествои бошон бо ганда хушрӯй дурношонам хеле начос доранд. Гарма как даромадгоҳи 11 Падвал дӯстони азиз Тагилесинсо инами ҳамаш 40 сомон любой рангш ҳаст 40 сомон грандиозни распродажа марҳамат таракои хушрӯ 40 сомон бовар мекунед инами 40 сомон 40 сомон 40 сомон материалшон чанд намуда чунане ки гуфтем на кассе дар кораи марҳамат сайти хичона атметид мекунем дӯстони азиз дар омада обуна шавед. Азиз подписчикои азиз нигоҳ кунед халадокои начосдорай дарунашон гарма какай нархошон 40 сомонак бовар мекунед. Ира бинед 40 сомон то одами 80-90 килора мешидай. ини хеле микровилве чанд будай дӯстони азиз микровилветошам хушрӯ 40 сомонай дарум чӣ сар мешавад аз размерои кӯдакои подросткови айсифои алакай 6-7 то одамои 70-80 килоя размер доранд духтарако ина касе аз наздик дидан мехоҳад даромадгоҳи 11 Падвалай дӯстони азиз Тагилесинсо ба кашмиро ҳаст подписчикои азиз нигоҳ кунед чӣ хушрӯай чанд намудаи материалошон ина кашмир ин намудиш ҳастай ё бошад 70 сомон бренди миёмиёвай ёрам качествоошон ганда хушрӯай гарма какан чизи шушта истифода мекардагай. Даромадгоҳи 11 аз тарафи Тило бозор мағоза дар Падвал қарор дорад. Инҷа даромадгоҳи 11 Падвалай духтаро марҳамат када омада аз наздик бинен ё ин ки заказ хоҳен доставкатон роӣ мекунанд духтарако. ифи 5-6 то одамои мардакои калони чанд иксел пуша мешавад 50 сомон микровилветай дӯстони азиз. ира бинен духтаро качествоошон ганда хушрӯай чизи шушта истифода мекардагай. уже гуфтем аз кӯдакои подросткови синфи 6-7 то мардакои 2XL 3XL пуша ҳаст дӯстони азиз. ҳамчунин даҷа гамашҳо ҳастай дурношон лёгки начос дорад аз кӯдакои подросткови то мардои 2-3XL пуша низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. нархошон бовар кунед ганда арзонай ҳамаи мағозаро аҳамият метим либосои мардонашон ганда арзонай бовар кунед. даромадгоҳи 11 мағоза дар Падвал қарор дорад дӯстони азиз. сайтшона атметид мекунам arzonshop.optунай метонен дар омада обуна шавен баъдан фармоиш диҳед дӯстони азиз. даҷа боди хеле буруко будай барои кӯдакои подросткови худичоою ва намкои остиндоро ганда хушрӯтон ёфтам акаҳо додаро апаҳо хоҳаро нигоҳ кунед нархшон 30 сомон бовар мекунед ганда арзоная ана ин намуд материалш аст ин намудиш аста ишам ганда хушрӯя спортивни ва рангош бисёрай ранг мақсад ба ҳазир дора аз кӯдакои подросткови уже то мардакои 2-3-4XL пуша размер аста. ира бинед 30 сомонакай бовар кунед то 100 кило одамоя мешидай ана буркош аз дӯстони азиз 80 сомон барангош 70 сомон хулас нархи наво ҳархелай. даромадгоҳи 11 аз тарафи Тило бозор Падвалай инҷа даромадгоҳи 11 медроен лесинса рост мефурӯен Тагилесинсо дай мағозашон дӯстони азиз нархошон ганда арзонай качествои бошонам ганда хушрӯай ини буркош набинед 64 сомон будай айни ҳол халадокай начосдорай 44 сомон шудагай ҳам арзон ҳам фасон. сайти хичол атметид кардам дар омада обуна шавед дӯстони азиз. подписчикои азиз нигоҳ кунед ана хеле буркакотон ёфтам 180 сомон да ҳама ҷо дар ин мағоза бошад арзоншоп мағозада дӯстони азиз нарха бидин 80 сомон бовар мекунед ва ганда ғафсаки хушрӯан коричневи дорад ранги сиёҳ дорад то аллакай одамои 100-120 килояра мешидай 80 сомона ганда арзон ана ин намудиш ҳастай дӯстони азиз. ира материалш ганда хушрӯй дурнуш начос дора 70 сомон. даромадгоҳи 11 аз тарафи Тило бозор мағозаи арзоншоп сайтшона атметид мекунам ватсапшона мемонам марҳамат када тамошо кунед заказ кунед. Тамашакои зуртон ёфтум да ҳама ҷо 100, 120, 150 сомон ё чапанан хиёл накунед ки гамаш ҳами тараф меояд
خلاص چپانگیش قطعی آویزان کردگن گرمه کک نچوس دار ای 30 سومون تا 50 سومون سه نمود نرخ 30 40 50 سه نمود نرخ دارن از کودکای پدرسکای یعنی از کودکای علاقه صنفی 7 8 حال 7 8 چون علاقه بوز بلند نگاه کنید چقدر گرمه که خوشروان کسی دیگه در کار مرامت سایتشون میمونم واتساپ شون میمونم نجات دیگر نمودشون هسته نرخشون ارزان و فسان ای 30 سومون تا 50 سومون گمشای گرمه کک درآمدگاه 11 از طرف چلو بازار مغازه در پدوال قرار دارد مغازه ارزان شوب نقطه آبتونه مرامت کده در سایت خچون اتیمتیت میکنیم ابونه شوید اختره کو اکا دو مرامت خیلی همش موندم معلوماتی پره را با اخچون میگیرین یا کسی در کار مرامت اومده از نزدیک دیده خریداری کنه